салом бинандагони азизи телевизиони Баҳористон. Барномаи имрӯзаи мо аз барномаҳои пештара каме фарқкунанда аст, зеро мо имрӯз меҳмони хоса дорем. Меҳмони барномаи мо ҳастанд Розӣ Гулбояк ва модаре ки тавонистанд дар озмуни ҷумҳуравии Фуруғи Субҳи Доноӣ дар номинатсияи хондан ва аз бар намудани осори адибони ҷаҳон ҷойи дуввумро ишғол кунанд. Хуш омадед ба барнома. Ташаккур. иштирок барои шумо дар озмуни ҷумҳуравии Фуруғи Субҳи Доноӣ мушкил набуд? Мушкил набуд, чунки агар шахс аз солҳои пешин барои худ захираи китоби хондашуда дошта бошад, ин ҳеҷ мушкилӣ надорад. Мушкилӣ дар сурате мешавад ки мо ба озмун дар озмун ширкат меварзем гуфта як бора ба хондан сар кунем, чунки ин пӯшида нест ки дониш бо мурури замону сол ба сол ҷамъ меояд. барои ҳамин мушкил набуд. яъне нафароне ҳастанд ки воқеан махсус барои озмун омодагӣ мебинанд ва махсус барои озмун китоб мутолиа мекунанд. чун ин нафарон ба ақидаи шумо ояндаи хуб надоранд ва ё ин ки аз китобҳои хондаашон наметавонанд дониши кофӣ бигиранд. мақсад аз ташаббусҳои пешвои миллат ҳам ҳамин аст ки яъне ки донишманд шаванд, насли оянда бо фарҳанг шаванд. мешаваду лекин камтар заҳмати зиёд кашидан дар кор, меҳнати зиёдтар кардан дар кор, вақти зиёдтар ҷудо кардан дар кор барои хондан. ҳар касе ки лоақал як китобе хонд, аллакай ин ба фоидаи кор аст. чуноне ки медонем аллакай соли дуввум аст ки озмуни ҷумҳуравӣ баргузор мегардад ва озмуни имсола аз озмуни гузашта фарқкунанда буд. яъне аз рӯи сину сол гурӯҳҳоро ҷудо карданд ва маҳз аз рӯи сину сол нафарони алоҳида тавонистанд ки дар озмун ҷойҳои якум, дуюм ва сеюмро ишғол кунанд. рақобат чӣ гуна буд дар ин озмун? рақобат ҳам дар байни наврасон, ҳам дар байни ҷавонон, ҳам калонсолони касбу кори гуногун хеле, агар гӯем рақобати сахт буд, хато намекунем. лекин ман гумон мекунам ки насли ҷавон, хусусан наврасону ҷавонон нисбат ба калонсолон хоҳишмандонашонам зиёд буданд, тайёрияшонам хубтар буд ва дар натиҷа ҳама шоҳид будем ки донишҷӯёни пойтахт, хонандагони пойтахт, умуман ҳамаи ҷойи Тоҷикистон хеле фаъол буданд. аз мушоҳидаи ман гумон мекардам дар ҳамин тӯли 14 рӯзе ки мо дар китобхонаи миллӣ будем, вақте ки мо ҳамсӯҳбат мешудем, мо гумон мекардем ки ҳамаамон дар як синни сол ҳастем, ҳам наврасон, ҳам ҷавонон, ҳам калонсолон, чунки ҳама дар бораи ҳамон асарҳои мутолиа кардаи худ суҳбат мекардем ва равиши озмунро яъне ки тамошо мекардем. барои ҳамин фарқ надошт синну соламону, инро ҳам ба назар намегирифтем. лекин иштироки анамин ҷавонону наврасон хеле фаъол буд. пештарам гуфтам, калонсолонам албатта кӯшиш карданд, бисёр буданд. мо бо занҳои зиёд, бо аз ҳама хурсандиовараш ҳамин аст ки дар байни иштирокчиён нисбат ба ҷавонписарону нисбат ба мардҳо, ба мушоҳидаи ман занҳо зиёдтар буданд. занҳои касбу кори гуногун зиёдтар буданд. онҳо ҳам кӯшиш карданд, лекин ба ҳамаи мо маълум аст ки насли ҷавони мо, хусусан насли даврони истиқлол, хеле ҳушёру зираканд ва албатта мо ба онҳо чӣ хел гӯям баробар шуда наметавонем то андозаи онҳо, чунки забондонии онҳо аз мо фарқ мекунанд. хай дар бисёр ҷиҳатҳо ба фикри ман фарқ дорад. бо шумо ҳамзамон фарзанди шумо низ дар озмуни ҷумҳуравии Фуруғи Субҳи Доноӣ китоба ширкат варзид. чӣ гуна буд баромадиашон ба ақидаатон? розӣ будед аз баромадашон? бале, ман аз баромади духтарам Мадинабону низ қаноатманд ҳастам, чунки дар баромади Мадина чӣ маро бисёр хурсанд кард, он ки Мадина кӯшиш кард ки ба забониноби тоҷикӣ баромад кард. ҳарчанд ки ӯ дар синфи таълимоташ бо забони русӣ мехонад, ӯ кӯшиш кард ки ба бисёр саволҳо бо забони тоҷикӣ ҷавоб гардонад ва албатта суҳбатҳои ӯ бо забони русӣ ҳам буданд, бо забони англисӣ ҳам буданд, бо забони олмонӣ ҳам буданд. лекин бисёртар барои ман хурсандиовараш ҳамин буд ки
кӯшиш кард ки бо забони тоҷикӣ суҳбат кунад. чуноне ки худи шумо гуфтед, насли имрӯза то андозае зираканд, ба қавле хеле чақонанд ва имрӯзҳо чуноне ки мо медонем пешрафти илму техника сабаб гардидааст ки омилҳои нави замонавӣ ба вуҷуд биёянд, техникаҳои муосир пешрафт кунанд ва ҳамин техникаву технологияи муосир то андозае метавонанд ки кӯдакону наврасон ва насли имрӯзаро аз дониш ва аз китобхонӣ дур бисозанд. пас барои шумо чӣ гуна муяссар мегардад ки фарзандонро ба роҳи китобхонӣ ҳидоят кунед ва онҳо то ин андоза китобхон шаванд ки дар озмуни ҷумҳуравӣ сазовори ҷойҳо бигарданд? дуруст қайд кардед. баъзеҳо гумон мекунанд ки имрӯз ҷавонони мо китоб намехонанд, вале ман ба ин ақида розӣ нестам, чун дар ҳама давру замон китоб мехондагиаш ҳам ҳаст. хай баъзан мумкин бошад касе ки намехонад, ҳар як падару модар ҳамин як китоб гирифта худаш хонад, ҳамин кӯдак ҳам ҳамин корро мекунад, чунки фарзандои мо бисёр тақлидкоранду мушоҳидакор. бинед, агар модар чӣ хеле ки суҳбат кард, фарзандам ҳамон хеле суҳбат мекард. модар чӣ гуна, фарзанд ҳамуна. бале ина боз бузургои мо гуфтанд, писарон ҳама вақт тақлидкорӣ мекунанд ба падар, духтарон ҳама вақт тақлидкорӣ мекунанд ба модар. ҳар як падару модар агар як китоберо гирифта худаш мутолиа кунад, аллакай ҳамон кӯдак шурӯъ мекунад ба хондан. яъне барои фарзандро ба роҳияи китобхонӣ тарбия намудану барои вай роҳи китобхониро нишон додан пеш аз ҳама бояд намунаи ибрат шуд. бале. пас бигӯед ки барои худи шумо дар кадом шаклҳо шумо китобро мутолиа мекунед? бароятон мушкил нест хондани китобҳо? то соли 2011 истифода мебурдам аз алифбои кириллӣ ва чун биноям суст шудан гирифт, шурӯъ кардам ба омӯхтани алифбои брайли ва албатта хондан бо алифбои брайли дар аввал хеле душвор буд, вале ҳоло хеле беҳтар шудааст. дар айни ҳол мутолиа мекунам бо ин алифбо. дастрасӣ ба китобҳое ки бо алифбои брайли навишта шудаанд дар ҷумҳурии Тоҷикистон, дар шаҳри Душанбе ва барои шумо мушкил нест? дар аввал гумон вақте ки барои тайёрӣ дидам ба озмун шурӯъ кардам, гумон кардам ки душвор аст, вале чун мегӯянд ки ҷӯянда ёбанда аст, ба китобхонаи миллӣ омадам. дар он ҷо ин қадар аз адабиёти ҷаҳон, новеллаҳо, повест, романҳо бисёр буданд ки то охири озмун ман ҳатто кӯшиш ҳам кардам, ҳамаи онро хонда натавонистам. ҳамагӣ пешниҳод кардам 66 номгӯи асар ва 1500 байт. мо доир ба пешрафти илму техника арз задем ва имрӯзҳо пайдо шудаанд аудиокитобҳо. шумо аз онҳо истифода мебаред? барости ман аз аудиокнигаҳо ё ки китобҳои садоӣ, китобҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро китоб мутолиа кардам. ин китоби тоҷикон дар оинаи таърих, чунки ин китобҳо ба алифбои брайли ҳоло навишта нашуданд ва чун духтарам ин китобро хондан бисёр таъриф карданд, ҳаминро ман гӯш кардам ва ният дорам ки ҳамин сегонаи Халед Ҳусейниро ки бисёр имрӯз ҷавонои мо дар байни ҷавонои мо машҳур шудааст, ният дорам ки ҳаминро дастрас намояму гӯш кунам, чунки ба алифбои брайли ин сегонаи Халед Ҳусейнӣ навишта нашудааст. саломат бошед. якҷон сипос ба шумо ва ин боиси таҳсин аст ки як модар метавонад ки новобаста аз имкониятҳо боз ҳам китоб бохонад, дар пай ҷустуҷӯи китобҳо бошад, дар пай мутолиа бошад ва тавонад ки фарзандони худро барои китобхониву китобдӯстӣ ва омӯзиши илмҳои гуногун ҳидоят созад. аҳсан ба шумо. ташаккур. шумо аз рӯи низомнома барои озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидоноӣ омодагӣ дидед ва чуноне ки медонем дар низомнома низ қайд кардидааст ки ва ҳатман ба ҷуз асарҳои хонда шуда назмро низ мо бояд мутолиа кунем ва аз бар кунем. шумо аз назми осори адибони ҷаҳон чиро аз бар кардед? аз осори назмӣ 1500 байт аз бар намудам ки аз Гёте, Алгири Данте, Отар Чиладзе,
ҳамзабонони мо муҳаммад иқбол, фуруғи фарруғзод, бориқ шафеӣ, парвини эътисомӣ, халилуллоҳи халилӣ, эраҷ мирзо, суҳроби сипеҳрӣ, александр сергеевич пушкин, есенин, маяковский, сергей есенин тарҷумаи бозор собир. ҳавои рӯз боронист, заминаш бӯи каҳ дорад. ман аз рӯзаш намегӯям, шабаш як пора маҳ дорад. шукуфон лаблаби шудгор, тумушкаш мурғи қӯборин, ба шохи абри ӯ шабҳо, авезон хушаи парвин. ман аз бечорагӣ дилтанг, равонам сӯи саҳрояш. кабудӣ мекунад гандум, кабуд аст оби дарёяш. ваҳал аз ҳавр мебофад бароям хилъати пашмин. тамошо карда талҳоро, чу талҳо мешавам вазнин. бори дигар як ҷаҳон сипос барои шумо ва як ҷаҳон таҳсин бароятон ва шумо намунаи олӣ, намунаи тобнок ва намунаи ҷилоноки оне ҳастед, ки инсон дар ҳама ҳолат новобаста аз вазъият метавонад ки китоб мутолиа кунад ва қодир аст ки фарзандони худро ба роҳи рост ҳидоят кунад. бори дигар аҳсан ба шумо ва сипос, ки дар барномаи имрӯзаи мо ширкат варзидед. то барномаҳои оянда китобхону китобдӯст бошед.